ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯза видеои мо каме характери психологӣ ва ҷиҳатҳои тарбиявӣ дорад. Бо бисёр хислатҳоямон моро огоҳ месозад. бо тағйир додани баъзе характеру одатҳоямон мо метавонем дар зиндагӣ як одами успешни яъне муваффақ бошем. дӯстони азиз, ба ин як чизи муҳим бори нағз аҳамият додаед. бисёре аз мо бо тамоми қувва аз субҳ то шом меҳнат мекунем, ҳатто дар рӯзҳои истироҳат ҳам кор мекунем, ба худ чизҳои қимат ва гаронро намегирем. бо вуҷуди ин қадар меҳнати зиёд аз ин маош ба ин маош пули мо намерасад. кӯшиш мекунем касса яъне пасандоз кунем, аммо намешавад. маоши мо ҳатто 10 рӯз пеш аз муҳлат тамом мешавад. маҳз аз ҳамин ҳолатҳо чӣ гуна бояд баромад? мехоҳед ки каме ҳаёти худро тағйир диҳед, пас моро то охир ҳамроҳӣ кунед. дӯстони азиз, мо имрӯз дар ширкати даво қарор дорем. дар ин ҷо бисёр доруҳои гиёҳӣ дида мешавад, аз ҷумлаи эпимедиум барои бақувватии мардонагӣ, самиюван барои фарбеҳшавӣ, бомбакс барои варзишгарон, ин ҳам барои фарбеҳшавӣ. ин доруи сабз бошад барои харобшавӣ, чорни тиминяни равғани сиёҳдона будааст ва боз якчанд доруҳои дигар дар ин ҷо барои ришу мӯи сар. хулоса қариб ки ҳама доруҳои гиёҳиро дар ин ҷо метавонед пайдо кунед. дастаф ки инҳо ҳам дар Москва ва ба ҳама территорияи Федератсияи Россия аст. касоне ки харидиниянд, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. аввал коре ки мо бояд анҷом диҳем, аз қарз гирифтан худро дур кунед. муҳим нест вай қарзи хурд аст ё ин ки маблағи калон. аз ёд набароред ки қарз аст ва ҳеҷ гоҳ қарзро бо як қарзи дигар маҳкам накунед. рафту ягон чиз хеле ба шумо писанд омад, барои хариданаш қарз нагиред. дар пеши худ мақсад гузоред ва кам кам аз маошатон маблағ ҷудо кунед. дуюм одати муҳиме ки дар ҳақиқат моро бой мекунад, ҳамавақт 20% даромади худро касса яъне пасандоз кунед. масалан, маоши миёнаи шумо 30 000 бошад, ҳар моҳ шумо ақаллан 6 000 бояд касса кунед. дар кассаатон маблағҳои майда нагузоред ва ҳеҷ гоҳ вазни худро ба ин маблағ напардоед. аниқтараш, то вақти лозимӣ ин маблағро фаромӯш кунед. боз як одати одамони бойро мегӯям ки мо ҳам метавонем чунин корро кунем. расходи ҳаррӯзаи худро нависед ва дар охири ҳафта анализ карда бинед кадом расходи шумо беҳуда будааст ва бе ҳамон расход ҳам метавонистед ки ҳафтаро сипарӣ кунед. вақте ба ҷавонони имрӯза назар мекунем, баъзеашон дар як рӯз бе ягон стакан кофе, бе ягон адреналин ва ё бе ягон обҳои газнок рӯзашонро гузаронда наметавонанд. яъне хулоса як одате доранд. ба одамони оиладор ва баъзе мардуме ки мушкилии пулӣ доранд назар кунем, бисёраашон худро ба сигару носу нӯшокҳои спиртӣ дода мешаванд. бовар кунед дӯстон, ин чизҳо на ғамро дур мекунад ва на ягон проблемаи шумо ҳал мешавад. як чизи муҳими дигарро қайд кунам ки проблемаи пулдорӣ аз бепулӣ дида зиёдтар аст. ҳар як одам дар як рӯз метавонад то 300 рубл бе нақша расход кунад. кӯшиш кунед аввал ин расход нашавад ва ё ба зарари саломатии худ набошад. пас аз маоши моҳонаро гирифтан, ҳатман рӯйхати хариди мағозаро тартиб диҳед. ҳеҷ гоҳ бо мағоза шиками гурусна ворид нашавед. гуруснагӣ ҳамавақт моро маҷбур мекунад хариди беҳуда ва ё барои чизҳое ки дар нақша надоштем пул расход кунем. дар ин ҷо як хислати одамони бойро гуфта мегузарам. ҳангоми пардохти маблағҳои кассаҳо, онҳо кӯшиш мекунанд бисёртар бо пули нақд пардохт кунанд. дӯстон, аз ҳамин хотир кӯшиш намоед картаро кам истифода баред, чунки ҳар як навбат шумо пулро аз киссаатон мегиред, ҳисоб мекунед, баъд пардохт мекунед. бо ин роҳ шумо расходҳои худро ба ҳисоб мегиред ва сарф шудани маблағи худро мебинед. ба худ принсип гузоред. сдачи яъне бақияи пулҳоро кӯшиш кунед ҳамеша дар як ҷо пасандоз кунед.
дар ин ҷо боз як чизи дигар ҳаст ки рӯзҳои охир мардуми моро як чизи дигаре ба худ хеле зиёд ҷалб кардааст. пулгузорӣ дар баъзе клубҳои қиморӣ яъне ставка кардан, пулгузорӣ дар конкурсҳои пулакӣ гӯё роҳи бой шудан ҳамин бошад. фаромӯш насозед ки чизе ки осон ба даст омад осон аз даст меравад. як чиз аксарияти муҳоҷирони моро ба нол мебарад. дар русия меоянд, солҳои дароз аз оилаҳои худ дур шуда кор мекунанд, маблағи ҷамъкардии худро гирифта мебаранд ва дар як моҳ ҳамаашро ба ремонти хона сарф карда боз қарз гирифта бармегарданд. дар ин ҳолат чунин тавсия медиҳам: як қисми маблағе ки аз ин ҷо мебаред шояд ягон бизнес мекушед ва ё ягон бизнеси каси дигар шарик мешавед. хулоса ягон коре кунед ки ақаллан билети омаданатонро қарз нагиред. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд маълумоте ки пешкаш шумо гардондам. агар ин мавзӯъ писанд бошад ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. дӯстони азиз, касоне ки ба тоҷикистон бор равон карданиянд, ин мошинҳоро ба шумо тавсия медиҳам ки тӯли солҳост ба ин кор машғуланд. мошин бояд рӯзҳои наздик ба роҳ барояд. рақамҳо дар рӯи экран. марҳамат, муроҷиат кунед.